Яка мега намешин. Ака намешин? Не. Чӣ ба ака хе намешинӣ? Кора хуман ака. Чо када чи? Кур устод, через чиз кади чи кесе? Через чи кади синешаси? Хоб боз ҷами. Ҳозир гирифти акайра? Через чӣ кадисти ака? Через ҳами кади ягон буд? Дар шароитам ҳамаша чи кам нашуд. Салом алейкум ва алейкум барсалом. Созен хубон яка салом. Хубон. Салом алейкум ва алейкум барсалом. Дар Телеграм аст. Али медон Али. Салом алейкум ва алейкум ба салом. Салом алейкум ва алейкум ассалом. Акай Бахтиёр чо кардӣ ака? Коро хубон ама тараф. Салом алейкум ака. Тинҷен хубен ака. Саломат хубон. Заятожон любой чака кадом кадом намуш дар кора имена? Вай Honor XND ака 8300 ака. 8300 мача батарейкаш. Аки Сорбон. Алиҷон, Алиҷон. Ами акара XND-ра нишон те. XND-ра. Салом ва 56 65 ойл набромад ака. 65 аст ака, 56 аст бародари азиз. Ахмед Исматов, салом алейкум ва алейкум ба салом ако. Касоне ки медроян ами сентри видео дубори ам хел зер кунан лайк шава, чтобы видео паҳн шава, чақчақора сар кунем. Салом алейкум акай Ахмед Исматов ва алейкум ассалом акай Бахтиёр Рақибов. Ва алейкум салом ака. Тенҷа хуб саломатӣ хуб наматарам. Ака? Салом алейкум ака Ахмад XND чанда XND акаҷон ҳастай? Нархошон ай 25 ҳазор рубл сар мешаванд. Акаҷон боча кунам. Дарам без Сбербанк, Фербанк ғист китад мешавад. Ако чо кунем ягон хизмат кунем ака шумода. Салом алейкум ака Ҷурабор Бахмедов ва алейкум ба салом. Тенҷа хубен ака саломатӣ хубан. Хона равен. Лайф гейм. Хона чи ака? Кор даем. Ака Ҷурабеков салом алейкум ва алейкум бар салом. Ака апай Тамара Samsung 16 чанд аст? Samsung 16 ҳар хеле нархошон ай 12500 рубл сар мешавад. Именно кадом память дар кора мисол ай 12500 рубл сар мешавад. Samsung A56 чанд аст? Ака Ҷурабек Samsung A56 нархш ай 27000 рубл сар мешавад ака. 27000 рубл, 29500 рубл, 31500 рубл ҳар хеле ака. Вобаста память нарх наво фарқ мекунад. Акаҷоно кадоме ки медрояд. Ва алейкум салом. Ака Ҷурабек Бахмедов раҳмат. Саломат бошед ака Ҷурабек. Бародарои азиз, кадометон ки медроен, савол метиҳен, Пеш аз савол додан ака ҳам хоҳиш мекунем ва илтимос мекунем дар болои ҳамин видео ҳамин центрда дубори ҳамин хел зер кунем, чтобы ки дар боло лайк пайдо шава. Лайк пайдо киши саволои ҳаматона иншоалло ҷавоб метиҳам. И ака кия як галат сурати парчами Туркия роӣ кардага. Ба декабра билет чанд сомон? Ба декабра акай Бахтиёрҷон авиакасса ҳамон занг зана шуморо подробно мефаҳмонад. Samsung S24 12 бо 56 чанд сомон? S24 нест ака, S25 нест акаҷон. Ака Раҳматуллои Фарҳод, салом алайкум ака, чо кардед? Салом алайкум, телефонҳои айҳамада арзону чанд сомон падарка кардам то 10 дона дар кора. Айҳамада арзони арзон ака 4990 рубл ака. Порсохон Бокулов, салом алайкум ва алайкум ассалом ака Порсохон Бокулов. Чо карди ака камнамои дар эфиро наметоби ака. Лабай акаҷон, чо карди ака? Лабай. Чӣ моделш ака? Redmi A5 ака, не дига нам расцветкошам ҳаст, кадом память дар кора? Кадом память? 128. Ин ҳами чиз, хоб, шумо да чи акаҷон? Дитта дига намуда, хоб, Redmi A5 ду дона. Ду дона Redmi A5 64. Короче, светошон архела боша. Я сиё боша, я так ягон сабаб. Чия ямун? У сиёҳай? Ята савза як. Ака, ята ина света, ята ина света ака. Кадом шаб гира? Я ира бигира, ята на хеле бигира мешава савза. Қабула? Биё амира биги ака, амира биги. Лабак. Боз мети ака. Як тай не, не 4 не 64 дар кора мага. А, 64 дар кора. 64 о. Майра ба. Салом алейкум, S20 A25 чанд сомон? S25 кадом память акаҷон? 64 60. 64 кадом память? Уҷа чия? Ин наи ҳамун света. Ҳар душам хел свет мешава ака? Ушам. Дорем ҳамиё? Ҳа, ду таам хели. Биран ака метия. Ду та гол. Хоб, салом алейкум, Samsung A16 чанд сомон? 856. A16 856 нест ака, A17 аст. Салом алейкум таға. Чӣ хел таға соз ака? Хубе? Саломатиё хубан акаён. Чо кардан ака? Чӣ хизмат расонам? Кадом модел ака? Камо 40 Pro 12 ша, чанд қа пас мешава нагуфтам? Тамом ака, акаҷон оз ташкилш мекунем, ягон шағам набоша. Қабулай ака. Ҳай пас чикори алфонда чӣ гуфтан ака? Эфир прямой эфир рафтеса. Нах наво чӣ хеле ака? Гап надорум ака, арзои назар истифода кунӣ. Ака хитона як ҷо омадем. Қатъиян бародар омадагин. Гап нест ака, тамошои хуб. О, салом алейкум ака. Дағай ма чӣ хеле? Баҷияна чӣ модел гирифтеси ака? Прямой эфир запис накардесам ака. Нарх наво дар Реалафон чӣ хеле ака? 100% қимат ё ки арзон? Миёна. Я ака мегам миёна не ки айда нархи бо пас ягон даги нест, просто ака. Ина подаркош ака. Бо подаркакош кас як. А 56 гирифта гани акому. Салом алейкум ака. Хеле ака. Нарх наво дар Реалфон чӣ хеле ака? Айлугузо фарқия дора. Фарқия дора ака. Совет метен ака бачаҳо. Ой, ин не только арзон ака, бо кач подарка дора я сола. Арзон накри советш наметем. Баро как ибра дута гирифте. Ина подарка потом совет метем. Тамом ака, бо я подаркаи дига дора ака. Чо кади ака? Қади ака чақчақ нехтон ака. Салом алейкум. Ина ибра чикар нах наво чӣ хеле ака дар магазин. Бачаҳоро совет метиҳен ака? Тон як ҷо омаден ака? Кадом метро? А Ясенева, а Ясенева илаи Москва хестага омадага. Ага чӣ хе? Дахтам хе дар роз хе нишон наметиҳам ака, гап нест ака. Қабул ака, всё. Хоб, яки ака. А бачаҳо чӣ гуфтанӣ? Биён ё наён? Биён, конечно, биён. Мо ҳабдаф масхарем, биён. Кас дар қарз дар кора ба инами одам муроҷиат кунад. Салом алайкум аку. Чӣ хеле? Салом, салом. Хуб. Акан ҷа прямой эфир ҳафта бачаҳо мегӯянд ки нархҳо қиматанд. Чӣ гуфтан ин ака? Нархҳо 100% 100% қимат ё ки арзон? Арзон. Арзон аст, совет метиҳем бачаҳо дар. Бале, бале, конечно. Гап нест ака, тамошои хуб, рӯзои нағз ака, истифода кунед. Ҳол нархҳои билетҳоро бугумтон, оз биё. Салом алайкум ака. Ака чӣ хел? Кор дорӣ ака? Гап зистӣ? А, бахшиш ака, ба азор корт ака. Тинҷа не подписчика мегӯянд нархҳои билетҳоро гап зан, ба ҳамин хотир омадам. Ҳай кор таб ки пас бо меом. Ака Исмоил айфонҳо арзон нашидан? Арзон шидан ака. Ҳама телефонҳо арзон рубл, ҳамаш арзон шидан. Тамом гап нест ака. И подписчикаи телефонда чӣ гуфтани? Биёян, наёян. Э ти коргари иҷо? Хиён клиента. Тамом гап нест ака. Та як ҷо омадаги ихтон? Мо метро Кажуковский. Не, метро Кажуковский, не, ду метро зиндагӣ мекунад, хушо наметавонам хезам биёям. Доставка не ки дорем, если что, доставка ҳам мекунем. Хуб, э ошно iPhone 16 Pro Max чанд сумай? iPhone 16 Pro Max ака кадом память дар кора шумо да? Любой ҳамун цвет, любой ҳамун память ҳаста яко. Акай Раҳматулло iPhone 15 Pro 156 чанд сумай? Кадом iPhone 15 Pro 156 ози нест яка 16 Pro ҳаста бародари азиз. Лаба яка. Samsung гирифтем 56. А? Кадомо? Я наушник. Хе наушники 10 000 1020 как бутеша мешава ака? Майли охи подарка. Всё. Я таиб тема. Тамом қабул ака. Қабул ака. Я кара коша буд ки баъд вақти пробит кунӣ бугу ки 1000 рубл инам я. Бе подарка. Даға нах наво чӣ хеле айфон да. Съёмка накардам, усун камера кардам, агар штаб натаби. Медонам ака аз дим занг гирифтанӣ ба ҳамин худи нафасим карда буғалти. Савел метен ака бачакода. Гап нест ака аз он назар истифода кунед. Як як бояд дута Samsung чӣ? Дута 56 гирифтесан ака, гап нест ака. Овозом омадеса бародаро? Бародаро, як бор дига одамое ки наомадагианд, салому алайкум. Короче, ози якта телефона аксияда мемонем. Дар ҷа подписчикои мо бисёрш медонанд ки мо як телефона аксияда мемонем. Касе ки ай ҳамин эфир успеть кунад, любое время занг бизана, ҳамун телефона ба нархи худаш плюси доставкаш ҳама ҷо бесплатный. Мақсад ки хеле телефон ба минус мефурӯшем да, не ки як одамда. Дута сета не, як одамда мефурӯшем ҳамура. Ба як шарт мефурӯшем, ба шарте ки ҳамин лайкҳое ки боло ҳастанд ку 50 та лайк шавад. Лайка чӣ хел мемонем? Болои экран хел ду бор як як бора зер мекунем, лайк мешавад. Лайк 50 та шава, қисми выбори телефонда мегзарем. Мисол як ё ки Android ё ки ягон айфона мемонем. Як телефоне ки зури ҳама бирасад, телефони қимат намемонем. Як телефонам мемонем ки зури ҳама бирасад. Хоб, шарт ҳами хеле дар болои ҳами телефон рӯи нами экран да центрда дубори дубори зер мекунем, болода лайк пайдо мешавад. 50 та лайк бигира, қисми выбори телефонро мегзарем. Касри айфонш мефура айфон, касри андроидш мефура андроид. Агар андроид бали бисёр гирифт, овози бисёр гирифт, якта андроиди нормалӣ мемонем. Агар айфон гирифт, хай айфони ягонта арзонакша мемонем. Хоб, давай рафтем. Болои экранам хел дубори зер мекунем, лайк мешавад. Ждал мекунем 3 минут вақт. Нафаре ки тамошо кардасен 60-90 кас. Исмоила салом гу ака камачи. Исмоила салом гу ака камачи. Вазири PUBG салом гуфтеса. Вазири PUBG. Намедонам вазири PUBG нестум меге. Акай вазири PUBG, акай Исмоил мега намешносум ша. Давай 11 та лайк шид. Дар болои видео сент видео дубори зер мекунем. Дубори зер мекунем, лайк мешавад. Давай нигоҳ кунед, қариб 95-100 кас мо тамошо кардасан, ки дар болои 11 та лайк ай. Бозиро ба як шарти сар метем, аксияро ба як шарти сар метем, ки дар болои экран дубори зер кунем и лайк шава. Лайк ай 50 та бояд зиёд шава. Як телефонеро выбор мекунем, ки нархаш зураш ба ҳама бираса и баъд асоса саволои ҳамаш бояд ҷавоб додан мегирем. Хоб, S23 Ultra, S23 Ultra надорем, акаҷон. Акаи магазинчик ҷудда, кадом магазинчи ака? Ака iPhone 17 чанд сима? iPhone 17 кадом память, кадом намудиш охир акаҷон? Боз ман барои шумо як ҷои дигар нишон метиҳам. Боз ман барои шумо як ҷои дигар нишон метиҳам. Дар оҷа боша, короче, биометрия, СНИЛС, ИНН, карта Тинькофф, сим-карта, ҳама чи, короче, бепул дода мешава. Плюси хизматрасониш полностью бепул. Агар перевод паспорт дар кор боша, нотариал ягон документ перевод паспорт дар кор боша, перевод паспортш платный, не ки бо ба нархи арзон аст. Боз ҳамон ҷо метавонем, кадом ҳам ҷо дар кор мешава, Реалфон не, Реал Насер хати муроҷиат кунад, короче. Ин ҳам ҷамъ ин бародаро дар хизмат.